тамошои рақобати мунтахабҳои Фаронса ва Парагвай даъват мекунем. Чемпионати ҷаҳон хубиро нишон бидиҳад ва дастаи мазкур иштирок аст дар ҷоми ҷаҳон, яъне дебюти фаронсавиҳо аст ва онҳо метавонанд дар дебюти худ ҳатто бозӣ бинамоянд, вале новаста аз ин буз дар ҳадди ҳар даста бозигароне ҳастанд ки аз 13 баъдан рақами 3 метавонистанд голи дигар бизананд. мунтахаби афғонистон онҷо сараввал бо кӯшиши ҳомид ба самар расонанд. Эмерсон Мендес ва Хорхе Испиноса ин ҳам хато нахоҳад буд. паси навбати хеле хуб, зарба ба тарафи дарвоза ва тӯб инҷо паҳлӯтар аз дарвоза аз майдон берон меравад. бисёртар мешавад дар хатти ҳамла. Зарба инҷо ба тарафи дарвоза. дурустию имконият барои зарбазанӣ ба вуҷуд меояд ва ин имкониятро истифода мекунад. вале ини замон як иштибоҳ. инҷо чӣ доваре чӣ ишора мекунад ки фоидаворонкунӣ буд. бале ишора мешавад ки бозам саҳл аст. зарбаи навбати зарбааш хеле қавӣ рафт. имконияти хеле хуб, зарба ва гол. Васине Гуирио ин бозид аст ки ин аввалин иштироки Фаронса дар ҷоми ҷаҳон аст. дебюти онҳост ва бинед ки комбинатсия чӣ гуна олӣ буд. паси Сухей Муҳиддин дар сатҳи олӣ бар муқобили афғонистон ҳам аввал гол сар доданд, вале баъдан тавонистанд ҳисобро баробар кунанд ва дар ниҳоят дар экстра таймҳо ғалаба ва пирӯзии худро ҳам ба даст. хеле комбинатсияи хуб, дахтараш фиреби хуб, зарба зада мешавад. ӯ техникаи хуб дорад, вале инҷо тӯбро аз даст медиҳад ва ин ба ҳамлаи хавфнок меорад. зарба ба тарафи дарвоза. Франсис паси дақиқ ҳам дод. ҳуҷуми хуб, зарбаи хуб ва аз ҳама хуб инҷо дарвоза. пас ба канор. имконияти хуб, зарба ва ҳаминҷо ҳам дарвозабон бартараф кард. инҷо ҳам матуб бале нагузашт. гол нест. тӯб аз хатти қарор доштанд. ҳамлаи навбати бозигарони кишвари Парагвай. пас дода мешавад. зарба ва акнун гол. акнун голе ки ягон дарвозабон бартараф кардан наметавонад. акнун нав оғоз мешавад. инҷо дар мубориза сараввал хеле хуб Салас бозӣ кард. ва баъдан инҷо албатта бархе аз бозигарони айни замон дар ҳайати Фаронса ҳастанд ки таҷрибаи бӯйғании иштирок ва рақами 2 дифоъгар ки дар дастаи Спортинг Парижо бозӣ мекунад. зарбаи навбати ба тарафи дарвоза ва ҳисоб мутаваҷҷеҳ мешавем. сараввал худиё чӣ гуна ҳаракат кард ва баъдан зарбаи задаё. ин албатта ҳунар ва маҳорати инфиродии ҳамин Самад Муҳаммад. зарбаи навбатӣ мезанад ба тарафи дарвоза. имконият барои зарбазанӣ вуҷуд дорад. зарба ва тӯб инҷо мисол ба хатти ҳуҷум. зарба ва инҷо Абдусамад Муҳаммад бо сар зарба мезанад. имконияти бисёр амвол инҷо ба миён омад. бо сар зарба зад. ин прессинг метавонад имконияти хеле олиро ба вуҷуд дорад. зарба ба Эспиноса. пасиё ба канор. имконият ва инҷо зарба бояд ба хатти дифоъ фаронсавиҳо баргарданд. пас ба канор. зарба ва беҳтарин Муҳаммад хато мекунад ин бозигар. лаҳзаҳои охирин. зарба ва чӣ гуна ҳолат ба миён меояд. бо ҳамин The ball does not cross the goal line. Final decision, no goal. гол нест. гол нест дӯстони арзманд ва ин маъноро дорад ки мунтахаби баъд аз ин рақобат бозии дастаи Қазоқистон ва Аргентина баргузор хоҳад шуд. мунтахаби Фаронса дар ҷоми ҷаҳон ба даври нимниҳоӣ мебарояд, яъне онҳо ҳадди ақал ҷои чорумро дар аввалин иштирокашон дар ҷоми ҷаҳон хоҳанд дошт.